маркази обу ҳавосанҷӣ ва агентияи обу ҳавосанҷӣ пешниҳод мекунад, ки рӯзҳои 21 октябри соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ ҳаво яку якбора вайрон шуда, ҳавои сард ворид мешавад. дар ин муддат дар баландкӯҳо аз 2500 метр борон ба барф мубаддал гашта, дар минтақаҳои доманакӯҳ ва кӯҳӣ бошад, одатан борон ва барфи тар пешгӯӣ мешавад. фақат санаҳои 21-22 октябри соли ҷорӣ дар вилояти Суғд бошад ҳавои камабри боронӣ пешгӯӣ мешавад, ки рӯзи 21-22 октябр дар баъзе ноҳияҳо боронҳои кӯтоҳмуддат борида дар баландии зиёда аз 2500 метр барф меборад. дар аксари ноҳияҳои доманакӯҳи вилоят борон ба барфи тар мубаддал гашта, ҳарорати ҳаво аз 10 то 12 градус паст мефурояд. дар кӯҳҳо ва водиҳо ҳарорати ҳаво шабона аз 0 то -1.2 то 1.5 градуса хунук мешавад ва дар водиҳо бошад ҳарорати ҳаво 0 мешавад.